Салом, дӯстони азиз, йоу, йоу, чамалако, бозам бо шумо ҳастам, Дӯстмурод Шарипов, Донжуан. Барномаи шоуи мо рафта истодааст. Албатта, мо комментариҳои шуморо хондем, аз комментарияи шумо бозам илҳом гирифта, тасмим гирифтем, ки бо ҳунармандон ин барномаи худро оғоз кунем. Мо меравем пайи ҳунармандон, тамошо мекунему ҳаловат мебарем. Тамошо мекунем, ҳаловат. Салом алейкум! Чӣ тавре ки гуфтем, ҳунармандоро ман кофта истодам. Нав акаи Қадами Қурбонро занг задам, гуфт, ман мебел харида истам. Нав дуромадем дар ина мебел, ҷои мебел ҳози мекоем, меовем. Оҳо, оҳо, ёфтумш, ёфтумш. Ис, Қадами Қурбон, фақат дар сари поворотҳо мегардӣ. Айсна, айсна, биё, ис, биё, ис, биё, ис, биё, ис, биё, ис, биё, ис, биё, ёфтумш. Салом алейк, салом алейк, ака, хуб ҳастӣ? Тинҷи, коро хуб? Хонаи навда мебел мехарӣ, чӣ бало? Мебела мегири, дар берун истироҳат карда. Бозии мо чунин ай: то тирамоҳа дар ҳами мешинем, оддии хиёнбош дар беруно то тирамоҳа. Офарин, бози ҳами ай, бози ҳами ай. Тонистӣ, ҳунармандо да 100 сум, 200 сум не, 100 доллара. Тонистӣ, 100 доллар ба номтай. Тикамол тишамол тимайрам тисайрам тикамол тишамол тимайрам тисайрам. Марҳамат. Тикамол тишамол тимайрам тисайрам. Намеша. Саломат боша, ака. Ака, гап нест. Намеша. Як моҳ туда иҷозат, репетитсия кам, 100 доллара ба номи худат ҳаст. Саломат боша. Нашид, нашид, ака, саломат боша. Репетитсия кардам, мига, ака. Хуб, хуб. О, албатта. Ана, дӯстони азиз, чӣ тавре ки ман ба шумо ваъда кардам, Илҳомҷон Мугамборо занг задам, ина расид. Ҳа, дӯсти азиз, сози, тинҷи, коро хуба, ҳама тинҷи? Занг мезанам, намебардори телефонта. Коро бисёр ай, чӣ? Ина 500 сомон. Ҳами як коро. Пешакӣ даксам кун, ки ман уверенно метавонам. Не, не, як кора ина тонисти, ки боша, чав марда гурим. Ман любое время залог пешакӣ даксам мекунам. Ина залог дар байн нест. Тонисти, боша, чава. Хоб, натонистам, 250 шавети. Майли, хай, натонисти, 250 сум ша метавонӣ. Мешавад, рафтем. Бози мо инам хеле, нигоҳ: тикамол тишамол тимайрам тисайрам, тикамол тишамол тимайрам тисайрам. Ина, ина барои ту, рафиқи ёру ошно, ина бисёр мекунам, нигоҳ: тикамол тишамол тимайрам тисайрам. Микрофона наздик. Ина, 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 ина. Тикамол тишамол. Оҳ, мара пула, пула мара. Не, не, айса тақ тақ накесан. Нигоҳ, нигоҳ, нигоҳ. Охи, ту хароби дуруд пури стағона мезана, тақ тақ мекунад. Не, битта қиртака хушрӯ истифода бар. Ина, нигоҳ. Оҳ, ёфтам, биё. Тикамол тишамол тисайрам. Оҳ, мара 500 сум. Натонисти, мардак, 250 сум шамада натон. Халқ баҳо метаҳад, 250 сум ша бигира. Чаро нар, как раз 500 сумда проблема доштам. Иҷа нагира, чӣ мекунӣ? Дай, натонист, бояд 250 сомонша мегирифт. Хайр, бахшидем ша дар моҳи шарифи Рамазон. Хайр, Аллоҳу акбар. Азиз, чӣ тавре ки шумо дида истодаед, ҳунармандоро бениҳоят ёфтанашон қин аст, лекин мо занг зада, кофта кофта ёфта истодаем. Айни ҳол хонум Зайнаб омода истодааст. Биё, биё, биё. Салом алейкум, апа, нағзи, сози, тинҷи? Шуморо аки даф барои тӯй занг назадем мо, апа. Ӯ дар тӯё мери, меги, анака мо ҳамрадифи ҳамин суруди шумо як оҳангак дорем, як сурудак дорем. Ранги мо, агар тонистӣ, ҳоз як 100 долларро соҳиб мешиву мери. Анам як барномаи мо. тана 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 тикамол тишамол тимайрам тисайрам тана тана тикамол марама. Рафтод гирифти ти нашуда. Ина ма метавонам пай шуморо. Намешава охи. Наметонам ма. Барои ҳамун фарёд кардем мара. Ман хиёлам ягон ҷо туйда фарёдам кардем, хурсанд шудам. Ана ки я моқи туй буд, метонисти 100 доллар ҳамун фоидата медидӣ. Хай намешава ки ҳамун ҳиҳи хидма бихонам. Не ки мешав, як гапа ки сумат наметем неки. Майли, майли, ман хурсанд. Меҳнати омада. Мухлисон мебинанам ку. Рафтем. Ҳам хел аст? Ай ҳи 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 ҳа. Саломат. Ай шумо қариб мода монандаю, ай шумо буд хелтара кард. Саломат бошед, апа. Гап нест, саломат бошед. Илҳом Муродов. Салом алейк. Сози радной? Тинҷи корако хубай, ҳама тарафа тинҷ. Кор борако хубай, ҳама тинҷ. Ҳеҷ занг мезанам, телефонотонро намебардоран, ёфтаантон қин эшидай ки. Масалан кор дорум Илҳомҷон. Дар инҷа мухлисотон бисёр хоҳиш кардам. Мувофиқи талаб кардан ин чиста барои мухлисотон. Як бозӣ, бозиро ки тонистӣ, инҷа санъаткоро 100 доллар 500 сомон. 100 доллар 500 сомон. Ана ки гӯш кун. Ана ин бозиро ки тонистӣ, пулай худ мекунӣ. Чӣ бозия? Пули аранжировка. Чӣ бозия? Нигоҳ. Бо бикунам ина то дӯстӣ бо як бори дига мувофиқи талаб ина. Рафтем аранжировчи. Тақ-тақ наказай ина. Нигоҳ. Бале. Душанбол. Хеле дорӣ. Не я. Нигоҳ, ина хеле тақ-тақ кана нигоҳ. Тикамол, тишамол, тимайрам, тисайрам. Натонисти тава. Натонисти Илҳомҷон. Ана агар ки шарти моро мебуридӣ, мо туда 500 сомонро медодем. Ана шарти моро ки набуридӣ, бояд дуюм шарт дорад. Мувофиқи талаби мухлисон, мувофиқи талаби мо 4 мисра суруд ба овози зинда мехонӣ. Албатта бо сурудам мо хоҳиш мекунем. Суруде ки ҳамин Илҳомҷонро ба қуллаи баланд расондай. Куҷо рафти ёруме, алам дар дил доруме. Барои шумо рафтем. Куҷо рафти ёруме, алам дар дил доруме, ғамои бисёруме, азобои зоруме. Куҷо рафти ёруме, алам дар дил доруме, ғамои бисёруме, азобои зоруме. Саломат бошӣ Илҳомҷон, дӯсти азизам. Ба шумо барори кор, мо бо кор дорем. Таваккал ба Худо. Хоб. Ана бозам дӯстони азиз, чӣ тавре ки гуфтем ба сари кофтукови ҳунармандон, айни ҳол мо дар пеши хонаи Муниси Иброҳим некем зинда дастгириш кардем. Ина мошиниш ҳаминҷа, ина 4 тана, ана мошини Муниси Иброҳим ай бародаро. Ана ҳаминҷа интизор мешем, ҳозир меброя. Ҳамин қазангиш мезанам, бо намебардоре. Ҳоли бо мадоӣ мекунам ки Рамазон буд, хоб будум. Ҳозир дар акша меоем, ҳозир, ҳозир. Ҳозир ҳаминҷа гуфти бародаро, гуфти бародаро рӯз ждат мекунем, интизор мешем то баромаданша. Ҳаминҷа да мепӯем дак. Қапидам та. Чӣ мекунӣ? Қапидам та. Сози тинҷи коро хуб аст. Даиҷако мо бародар ака дар ҷустуҷӯи шумо ворем ҳунармандоем. Фақат як бозияк дорем. Ҳамин як 500 сӯма дорам, агар ҳамин зиёдтӣ нест таю. Некем ки агар айҳодаи кор буроӣ, ҳамин 500 сӯма ба ном та. Бозира Как раз дар ҳамин Рамазон. Дар ҳамин Рамазон шурӯъ мекунем. Бозии мо ана мехӯра, нигоҳ: тана ба тана ба тана ти камол ти шамол ти майрам ти сайрам, тана ба тана ти камол ти шамол ти майрам ти сайрам. Рафтем. Хеле аки. Ҳаму ташк, рафтем. Куя бор дига бугӯ. Тана ба тана ти тана ба тана ти камол ти шамол ти майрам ти сайрам. Тана тана тана. Ҳеч хеле ака. Хиртак истода, нигоҳ: тана ба тана ба тана ба тана ти камол ти шамол ти майрам ти сайрам. Тамом. Тан тана тан тана ти шамо. Ман мехостам кам 500 сомонро бигирам, братан, намешавад. Ана ки натонисти, ин шарт мо мегам: план А, план Б дора. План Бш ки айҳдаш, агар айҳдаш мебиромадӣ, 500 сомонро мегирифтӣ. Айҳдаш ки набиромадӣ, чор мисра ба овози зинда «Ғариби модар» ё ки суруди ошиқӣ. Ака, ту худат бачаки ошиқ, медонам, ки дар бораи ошиқҳо, дар бораи меҳру муҳаббат мехонӣ. Чор мисра ба овози зинда барои мухлисон. Муниси Иброҳим дар хизмати мо шумо. Рафтем. Зинда бош. Чӣ байда бигӯм? Кадом байд мебудам? «Дигар ёрат». Дигар ёрат нахонам, гули норат нахонам. Ин 500 Дигар сомонро. чу шами базми шаби торат нахонам. 500 сомон ҳалол кардам. Ҳеч ҳалол накард, қарздор шуди. Бега ифтор дар гардани хитар. Тамом, гап нест. Как раз мо ҳалқамо қоқши ташна мондем. И бега бой доди, шарта бой надодӣ, мерафтем. Бародар, и бега полный айсои мо. Тамом, қабул ай, рафт. Зинда бош. Ана, дӯстони азиз, ин буд барномаи мо. То барномаҳои оянда сарбаланд бошед. Бозам моҳи шарифи Рамазон ба шумо, мусулмонони рӯи дунё, муборак бошад. Сарбаланд бошед.